ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Мехоҳам ки дар як навори кӯтоҳ бо камакак бо шумо ҳам суҳбат кунам ва дусе эълон гирифтагӣ ҳастам, ҳамея ба сами шумо расонида бошам. Якум эълон ҳамин аст ки мошини фурӯшӣ аст. Рақамҳое ки дар зери экранҳо мебинед, занг занед. Ман аз масъалаи мошин ягон чиз хабар надорам. Нағзеш, хубеш, солаш, ҳама ҷиҳатша аз худаш пурсида мегиред. Фақат фавран фурӯхта мешавад мегӯям. Гапатон пазад арзонакак мегиред худохоҳад. Дуюм эълон. Дар шаҳри бостони Панҷакен аз ин пеш мо реклама карда будем. Ҳиҷома ташкил шудагӣ аст, боз алалхусус бо тарзу услуби нав. Ҳама гунаи маҳсҳо, маҳси сар, маҳси миён, умуман асос барои ронандаҳо, паҳлавонҳо, анамун одамҳое ки дар сари компютерҳо мисли мо менишинанду соатҳои дароз кор мекунанд. Тамоми рагу пайвандҳои пишти мӯҳраву тахтапушту гарданҳоро кушодаву яла карда метиҳам. Бовар кунед, ман аз пеши то як ҷо корафтода нашавам, ҳар чизоро реклама намекунам. Худатон нағз медонед, мефаҳмед ин чизро. Ман аз хизматрасониҳои ҳаминҳо истифода мебарам. Бениҳоят барои худам хушоянд аст. ҳай вақто ки ба шаҳри Панҷакен рафтам, ҳатман медароям як ҳиҷома мегирам, фитабочка мегирам, массаж мегирам. бовар кунед, одам хеллоҳо худашро як озод сабук мегӯянд ку сабук ҳис мекунад. бовар кунед, ин ягон рекламаи дурӯғӣ нест. рақамҳое ки дар зери экранҳо аст, занг занед, суроғашон нагиред. Суроғашон рӯ ба рӯи кӯчаи Терешкова, аз роҳ он тараф дар рӯ ба рӯятан истодааст. Хуб, эълони дигар ин аст ки бисёриҳо хабар надоранд. ҳоло мо роликҳои кӯтоҳ-кӯтоҳи бозиҳои бузкаширо дар канали телеграмии худамон гузошта истодем. аллакай ном дорад Умед видео, бо ҳарфҳои англисӣ. поис метиҳед, медароед, мебинед. агар хоҳед, онҷо маҷбурӣ нест. онҷо маҷбурӣ нест. агар ҳар кас мехоҳад ки бозии бузкаширо ҳарчи як қадам пештар тамошо кунад, ба ҳамон ҷо медароед, аъзо мешавед, нигоҳ мекунед, тамошо мекунед, роҳат мекунед. дар он ҷо ҳар гуна масъалаҳо манъ аст, мумкин нест. яъне аз қабили афсуҷдат мегӯянд ку афсуҷдат кардани рафти бози, ин бози нағз гузашт, он бози ганда гузашт, ин паҳлавон зӯр аст, вай рақами 1 аст, ин рақами 2 аст, фалон мисол баъзе қоидаҳои бозиҳои бузкаширо баранда ки бояд шавад, судя бо ки бояд ки шавад, ин ту он ту, ин хе гапо нест. дар онҷо танҳо бародарона, дӯстона марраҳоро тамошо карда лаззат бурдан асту халос. ҷои беҷанҷолу тинҷу ором. тамоми ҳамун ҷанҷолу ё нофаҳмиҳоро худи мо ва шогирдонам контрол мекунем. худохоҳад онҷо ҷои амн аст. ба ҳамин хотир ба тамоми паҳлавонҳову аспдорҳо ҳам тавсия мекардам ки даромадаву аъзо шавед ва роликҳои худатонро якумин шуда дар ҳамон ҷо тамошо кунед. як эълони дигар, якбора дар ҳамаш якбора ҷамъбаст кунам. аз танӯрҳои урметан истифода баред. рақамҳое ки дар зери экранҳо мебинед, рақамҳои худи устоҳо аст. занг занед, истифода баред. беҳад сифати корашон хуб, чаққон бачаҳои корчалон ҳастанд. дар як муддати кӯтоҳ хелоҳо сатҳу сифати корашон ба пеш рафтагӣ аст. ҳатман истифода баред. ва охирон эълон ҳамин аст ки наворбардор ҳастам ва аксбардор дар тӯи маърака дар ҷашну ҷашнвораҳои мардумиву халқиву мактабӣ хизмат мекунам. рақамҳое ки дар зери экранҳо мебинед рақамҳои шахсии худам аст. ватсап дорад, телеграм дорад. муроҷиат мекунед, мерем хизмати шуморо карда медиҳем. худо хоҳад. ана акнун суҳбати охирин. суҳбат дар чӣ бора мехоҳам карда бошам? бародарои азиз, аз сабаби оне ки дар бозиҳои бузкашӣ, мо дар бозиҳои бузкашии шаҳру деҳоти Панҷакенро ман дар назар дорам. маро ҷиддӣ қабул кунед. ба ҳайси наворбардор мо рафта истодаем. аҳён бозиро бурда истодаем ҳамчун баранда, ё ин ки ба ҳайси наворбардор иштирок карда истодаем. ба таваҷҷӯҳи шумо паҳлавонон, аспдорон, мухлисон ва кулли он иштирокчиҳое ки дар бозиҳои бузкашӣ иштирок мекунед мерасонам ки аз расониданам пеш ман аввал ба таваҷҷӯҳи шумо мерасондам ки бозии бузкашии деҳаи Косатарош ки сани 26 октябри соли равон баргузор гардид дар сомонаи ютубии мо хоҳад баромад. дар ҳамин ҷо интизор шавед. камакак кораш мондагӣ аст, ман мепартоям. ман аз кулли мардуми деҳаи Косатарош ва ташкилкунандаҳои ҳамин бозӣ аз замин то ба осмон миннатдор ҳастам ки моро ҳурмат карда, эҳтиром карда
барои наворбардорӣ даъват кардан ва мо хизматашонро кардем ва моро аз хизмати кардаамон розӣ кардан, ҳам аз ҷиҳати ҳурмату эҳтиром, ҳам аз ҷиҳати ҳаққи хизматамон 100% розӣ кардагӣ ҳастанд. аз ҳамин сабаб мо дар канали ютуби худамон хоҳем гузошт ин чизро. ва чӣ хеле ки гуфтам, ба таваҷҷӯҳи тамоми аспдорону паҳлавонон, мухлисон ва иштирокчиёни бозиҳои бузкашӣ, мухлисон ва аъзоёне ки дар ҳамун майдон ҳастанд, мерасонам ки аз сабаби оне ки мо наворбардор ҳамчун як наворбардор баъзе вақт закас мешавем, баъзе вақт ҳамчун як фаъолияти кории худамон меравем, бозии бузкаширо ба навор мегирем. забонатон, дасти зӯриятон ва феълу хӯю рафтору одобу тамизатон ба худатон вобаста. ман шуморо тарбият карданӣ нестам. фақат ҳаминро мехоҳам гӯям ки контрол кунед. агар як нафарро қамчин заданатон, як нафарро ғалтониданатон, як нафарро қоидавайронкуниятон дар дохили бозии бузкашӣ, ё ин ки бо як сухани қабеҳ, як рафтори ноҷо, як гуфторатон агар боиси нороҳатии худатон вақте ки дар навор мебинед афтод, аз мо гиламан нашавед. ман вазифадор нестам ки вайро кӯр кунам. ман як одами серкори серкор ҳастам худам. ин як. дуюм ин ки ман вазифадор нестам ки вай чизро кофтуков карда барои шумо кӯр карда тиям. мисол беодобиро, як бетартибиро, як зӯриро, як муштамзӯриро, як шефигариро шумо мекунеду тасаввур кардем ки дия тасаввур кардем ки. аммо ман вазифадор нестам ки вая кӯр кунам, ё ин ки вақт сарф кунам, ё асаб сарф кунаму мисол вая кофтуков кунаму гираму кӯр кунаму ё ноаён карда баъд пешкаши интернет кунам. баъдан дар гӯши ман намёк ё як гӯшона ё як чизи дигар ё ба як киси дигар ғайбатҳои зиёдатиро манам хуш надорам. ман ҳам хуш надорам. вазифаи ман наворбардорӣ аст. вазифаи ман задани шуморо ва як айбу гиреби шуморо кӯр кардану панаҳ кардан нест, бародари азиз. ба ҳамин хотир ин мисол як суҳбати дӯстона, як коре кунем ки на шумо аз ман хафа, на ман аз шумо хафа бошам. худоро шукр мо фаъолият карда истодаем. мо аз баъзе паҳлавонон, аз баъзе аспдорони кулли ҳамин водии зарафшон аз замин то ба осмон миннатдор ҳастам ки моро дастгириҳои хуб карда истодаанд, дар бари мо ҳастанд, дар барномаҳои мо саҳм мегузоранд ки ягон ҷои ман фикр мекунам ягон ҷои нодурустиаш нест. ин кори мо ҳамин аст, фаъолияти мо ҳамин аст, нони даҳани мо аз паси ҳамин кор аст. меҳнат мекунем, нон мехӯрем. баъд нашавад ки як гапу гузори зиёдатӣ. ман инро барои чӣ гуфтам? ҳоло сезон нав сар шуда истодааст. акнун сезони мавсими бозиҳо сар мешавад. нашавад ки барои як ду пула гапи бемаънову бе як рафтори ноҷо баъд байни якдигар хафа шуда гардему, баъд маро мисол номард хондаву як дар як ҷое, дар як маконе як сифати бадама кардаву як зарра ҳамин обрӯе ки каме ки парвардигор насиб кардааст ба ҳамин ҳам халалдор карданро ман намехоҳам. мехоҳем ошкор шаффоф бошад ҳама корамон. аслан ин наворро барои чӣ кардам? бисёриҳо шояд гӯянд ки иқадар гап мезанӣ, ҳамин не ки ҳар як кори мо сабаб дорад. ҳамин як солҳо як мошин садама кард, мо ҳамин раҳгузар будем, дидем ки ҳавай садама кардагиаст, фаромада ёрдам кардем, ресмон каша кардем. ҳамин худо шоҳид аст ки ман ҳамун садамаи умуман навор нагирифтам, на сиёмка кардам, на сурат гирифтам, умуман ҳамин ёрдам кардам. мақсад ана акнун якчанд муддат гузаштагӣ аст, ҳамун садама интернет баромадагӣ аст. интернет баромадагӣ аст. ҳамун ронанда аз ман хафа ки ҳамун бача интернет фаъолият мекунаду ҳавай интернет парофтагӣ гуфта. айнан ба мисли ҳамин шумо як чиза ба ҳисоб гиред, як чиза ба ҳисоб гиред ки ҳозир асри 21 аст. телефонҳое ҳаст ки аз камераи ман садҳо маротиба беҳтар навор мегирад. бовар мекунед, садҳо маротиба хушро навор мегирад. шумо вақто ки як каса меранҷонед, як каса аз пушти сараш мезанед, як каса як дашноми қабеҳа мекунед, ба ғайр аз ман садҳо нафар наворбардори телефонбадаст дар гирду атрофи мо истодааст. овай куҷое меравад, як ҷои лозима меравад, ё як интернет мебарояд, баъд тамоми кора мо накардем, ба қуруқи мо омада нагиред баъд ки авай кора ту кардӣ гуфта.
ба ҳамин хотир ман ин навора карда истодам ки одамизод бояд худаша контрол кунад ва як мегӯянд ку чизата эҳтиёт кун ҳамсояя дуз нагир тахмин таваккал. ба ин хотир ман гуфта истодам ҳар чизи ҳолате ки ҳаст ҳама ина гуфтан гирад дигар кор ба фикри ман бемаза шуда рафтан мегирад. аммо як нуқта бас аст агар шуур аст варна чӯ чароғи пеши кур аст. ба ҳамин хотир ин масъала риоя кунед. шояд як дар як гӯшаи бозии бузкашӣ як мухлис ба мухлис ҷанг мекунад. мо умуман хабар надорем садҳо нафар телефон ба даст ӯро навор гирифта истодааст. ҳоло бисёриҳо ба ман занг мезананд асми ман ғалтид ҳаве илтимос интернет наравад. ха ман ку намепартом дигарҳо чӣ хай чизҳои майдачуда бисёр аст. ё як нафару ман задам ё хафа кардам ҳаве дар интернет наравад. дигарҳо ба партоям баъд айби ман чӣ? ман партоям ман баъд чӣ? назанед буд, халал нарасонед буд, дар болаи паҳлавон асп ҳай накунед буд. дуруст ҳаст ё не? кам нашавед. агар ягон шахсият хоҳиш кард мисол дархост кард дастамо омад шояд ки хизмат мекунем. аммо мо ҳам онҷо вазифадор ҳастем. пагоҳ аз мо талаб мекунанд вақто ки як нофаҳмӣ мешавад, вақто ки як занзанак мешавад, вақто ки як қоидаи бозии бузкашӣ вайрон мешавад аз мо талаб мекунанд. барои чӣ? барое ки моро бовар кардаву онҷо дар сари марра мондан ки ту ин чиза наворгир гуфта. мо хел мисол моро бовар кунанд. мо шояд ки дар ягон муноқишаҳои шумо мақомот талаб мекунад. ҳақ дорад. мо ҳақ надорем ки вай чиза пинҳон кунем ё ин ки мисол як чизи дигар. ба ҳамин хотир бозам такрорам агар шавад пеш аз ба бозии бузкашӣ рафтан ғаразҳоро аз дил мебароред, кинаҳоро аз дил мебароред, фикру ақидаи дӯстия ба сар ҷо мекунед. забон, даст, феъл, хӯй, одоб, интизом, тартиби худатона ба танзим медароред, яъне контрол мекунед, баъдан аз мо хафа намешавед. ҳама қадар гап аст. зиндаву саломат бошед. мо парвардигору худо мегӯем ки дар ватани мо сулҳу субот, осоиштагӣ, ваҳдат, тинҷӣ, оромӣ чӣ гунае ки ҳозир ҳаст пойдор бошад. бозиҳои бузкашӣ, тӯю маъракаҳо, ҷашну ҷашнвораҳо ва кулли хурсандиҳо шудан гираду мо хизмат кунем. мо хизмат кунем. ва билохира гуфтан мехоҳам ки ҳамин наворое мо мегузорем ҳамин қадар заҳмат талаб мекунад, ҳамин қадар меҳнат талаб мекунад. ман то ба саҳар яхе ва хоб нарафта монтаж мекунам. дар мо свет мемурад, азоб аст. мо бо аккумуляторҳо кор мекунем. мавҷ суст аст. ҳамин қадар ҳаракат мекунам ки дили шуморо ёфта бошам. ба канали мо аъзо шавед. лайкатона гузоред. натарсед. канали мо ягон хел канале нест ки мисол як ғаразҳо нисбати як давлат, ғаразҳо нисбати як миллат. ман фикр мекунам ягон канали безарар аст. ба касе кордор намешавем. мо ҳатман аъзо шавед. лайкҳои худатона гузоред. лайк вазифааш чӣ аст? навора паҳну парешон мекунад. ютуб мебинад ки лайки навор зиёд шуд, ҳамун навора мегирад ба дигарон тавсия мекунад ки ҳамин канал вай аз Америка истода намефаҳмад ки ман ба вай чӣ гуфта истодам. аз рӯи лайкҳои шумо вай баҳогузорие ки дид мегӯяд яъне ҳамин кори нағз будааст, кори дуруст будааст мегӯяду ба чор тарафи дунё паҳну парешон мекунад. аз пои шумову паҳлавониҳои худатона дигар мардум тамошо мекунад. ҳама қадар чиз аст. натарсед. мо шуморо тавсия накардем ку ба ягон каналҳое ки мисол ҷоиз нест лайк монед нагуфтем. бозии бузкашӣ аст, варзиш, сайёҳӣ, танҳо ҳамин чизро мо пеш мебарем. тамом ягон чизи хатову нодуруст мо пешкашку накардем ягон маротиба. худо хоҳад намекунем иншолло. комментария ҳатман кунед. ба кадом паҳлавон шумо мухлис, кадом аст зӯр овард, шумо худатона дар куҷо дидед? ва як чизи дигар, ман рости гап ҳамин агар аҳамият дода бошед, гарчанде ки ба ҳамин рафтори ман бисёриҳо зид ҳастанд, ҳаракат мекунам ки ҳамун мухлисое бисёртар ба навор гирам. мухлисое ки бешумор ҳастетону дар атрофи давра менишинетон, ҳаракат мекунам ки ҳамоное ба навор гирам. мақсад аз чӣ аст? меҳри байни мову шумо наздиктар шавад. худатона дар экранҳо дидаву хурсанд шавед. шуморо мо ҳаракат мекунем ки шуморо хурсанд кунем. охир як
просмотр мегирад 10,000 15,000 лайк мебинед 200 дона 150 дона одамо роҳ афтода мекунад бовар кунед ана роҳ афтода мекунад бар ҳамин хотир дар бари мо бошедон мо ҳамдиёр ҳамватан бо шумо дӯст шавем бародар шавем нағз нест аз бадбинӣ дида аз ғараз дида ба ҳамин хотир ҳар куҷое ки хато кардем ҳоло шояд одамҳое бошанд ки ман гуфтам ку шояд одамҳое бошанд ки нишон гирифта истоданд ва вақт пойда истоданд ки куҷое аз даҳони мо як калимаи хато барояд ё як рафтори ноҷои моро бинам қаппан гиранд дига сар натиянд бад ин хел кардан дар кор нест набояд ин хел кунем одам ин хел намешад дар асл мо ҳунарнамоиҳои шумоя реклама карда ба дунё нишон диҳем шумо дар бари мо бошедон дастгирӣ кунедон ман шахсан худи ман намехоҳам ки ягон дар пои ягон инсон хор халад ва як чиз мегӯям мехостам ки дӯстои мо тасдиқ кунанд ҳамин як 2-3 бозӣ дар ҳамин майдони шаҳри панҷакент гузашт ман ҳаракат кардам ки ҳамаро як намуд эълон дода бошам як намуд эълон кунам намедонам тавонистам ё натавонистам мисол хай дар ояндаам ҳаракат мекунам ки бо ҳама як ранг бошам ба ҳамин хотир куҷое як хел инсон як сухана мегӯяд гӯё ки фикри худаша гуфта истодааст аммо шунаванда ҳам беақл нест охир ҳозир ҳама ақл дорад худоро шукр ҳама асри 21 аз як чизро мефаҳмад сиёро аз сафед фарқ кардан метавонад фикр намекунад ки одам фаҳмида истодааст ман боварии комила дорам ки ҳама одаме ки гӯшона кунанда ку агар гӯшона кунад тоқаташа надорад ба ҳамин хотир вақто ки як куҷое як гӯшона як заҳр мезанад ба якдигар одам як бор камтар андеша карданаш дар кор аст ки ваям заҳр дорад аммо андеша мекунад зиндагу саломат бошед кам нашавед худо нигаҳбонатон тоҷикистони мо гулгулшукуфон бошаду мо озоду обод зиндагонӣ кунем худо ҳофиз асака нигоҳ карем фирдавс оу шуд ман ҳаминҷо салому алайкум раҳмат корвон паҳлавон хуш омадед деви моғиён аспи ки дракон ине акои баҳрон зинда бош худо хат хуш омадедон паҳлавон паҳлавони куҷо моғиён шероз паҳлавон хуш омадед спартакми спартак аспи нави шамси чӯпон салому алейкум афросебака хуб ҳастедми коротон ҳаст саломатедон соз чӯ форматон напанав ё сезони нав бими саломат бошед тайёрё соз зинда бошед аспи ки бандит зинда бошед муваффақият докра месед зинда бошед лӯяҷонака шумо назви монда нашудед зинда бошед хуш омадед жандарас хуш омадед зинда бошед аспи ки буд петняшка ана аспе ки имрӯз дар хизмати мо аст асп бо номи сабҳа соҳиб маърака аст мо бо ҳамин асп хизмати мардум карда истодаем паҳлавоно ҳама интизори бозӣ салому алейкум хуш омадедон паҳлавони деҳаи навобода салому алейкум ако шумо назми хуш омадед ва истиқлол зинда бошед аспи акои олим муваффақият музаффарият насиб баш худо хоҳад хизмат мекунад мо хизмат мекунем иншоалло зинда бошед паҳлавони деҳаи навобод ана ва ворисои қодир паҳлавон акои охун акои имомалӣ зинда бошедон фароз паҳлавон хуб ҳастед зиж мекунед имсол худо хоҳад барори кор ако барака ёбед зинда бошед ако барака ёбед кам нашавед салому алейкум хуш омадедон ако шумо назми зидди ана зинда бошед холидин паҳлавон салому алейкум аспои куҷо паҳлавон салому алейкум ако искандар хуб ҳастед номи асп саман аспе куҷо зинда бошед
салом алейкум, хуш омадедтон. Зинда бошед. Салом алейкум, палвон чуба кайфтон не? ҳоли улоқ сар наш далака насарентон вайрону? Кой фото шумо не ана? Зинда бошед. Палвоне амондара. Хуш омадедтон. Зинда бошед. Муваффақият. Ако олима ёрдам кунед, палвони зӯр мешан. Коротон на? Чӣ буд? Мепартам ако. Вақт просто танг. Салом алейкум. Светон нестку? Парт салом алейкум. Хуш омадедтон. Салом алейкум. ҳама интизори бозӣ. اینجا کامران جانکه اینا کماندارشون زنده باشد. بدخشان همین زرافشان. سلام علیکم محمد سعید. سلام علیکم. چون نسنتون وایران علاقه سحر کردی؟ ولی بازی سر نشده سو کارتون نازمی. سلامتتون ساز. موفقیت مظفریت نصیبتون. مخلصا و چی میگن مخلصا و سلامت باشید. کم نشوید. کامران جانکه گام زنده باشید. برکت بید. بهرالله پهلوان خوش اومده. محمد جان پهلوان چه شما؟ سلام علیکم. خوش آمدید تمامتون. محمد جان چه؟ رکلام کنید. رکلام. کام زنید؟ رکلام کنید آخی. لایک منامی نمونامی. سلامت باشه. فروزان شو پهلوان. سلام علیکم. خوش آمدید. انا دو پهلوان یخیلا. دوگونگی. فروزان شو پهلوان و رودکی پهلوان شناختن خیلی یکم چیزتون نلیش نکردید اولیام. موفقیت برات. زنده باشید. دلتون سلام گید. کم نشه. دوشو پهلوان شما نازمی. سلام علیکم. خوب هستید؟ کو سلام علیکم. سلام علیکم. ظریف پهلوان کماندشون کردید. زنده باشید. کم نشوید. اکولا اسب کوی سورو. سلام علیکم اکیراج. شیروزک خوش اومدید. شما می آخر پهلوان میشید با باس میکنید. یا بار دستی هم نام میکشید. باور کنید زور میشود. کنی مخلصان نویسیدن شیروز کشید گفتم. سلام علیکم. شما نندسان. جهان پهلوان. زنده باشید. اسب بانوی اکیان. اسب شمسی چوپان. سلام علیکم. کار کردن کار. سلام علیکم. سلامت باشید. زنده باشید. کارتون است. نصرانی ساز. یعنی شما پاستیانی ساز. خدا بشکر. معلوم پهلوان کجا رفتن؟ زنده باشید. کم نشید. من شما ببینم خرسند میشم. زنده باشید. معلوم پهلوان. پیریکور هم اپشتی همین پیریکور گفتنی ماش وقتی رازبور چون پیریکور دیان گندم یکو سی سلامت باشه. احترامتون بالا. پیریکور اکو زنده باشید. کم نشید. برکت بید. سلام علیکم. اسبتون انا مهمونو دلیومی نامی اسب. نامی اسب مبارک شود. خوش آمدید. قراقوش ها؟ قراقوش. اسبی؟ اسبی آجابلو بردی. این واسه پهلوان. خوب هستید می؟ تینجید؟ شما نظم که اولوبک؟ این که که اولوبک همراه ما در کوههای اندر و زوران سرسان و سرگردان شده گشته بودن. زنده باشه. خوب لگندر نیست الله پهلوان. سلام علیکم. شما نازمی؟ اکو شما نازمی؟ اکو گوتو صاحب اسب با نام ستاره فیلماندر، اسب با نام ستاره چارباغ. اینکه خودشون ستاره یاری خدا بشکر. اسب با نام زلاتو. خودشون ستاره یاری ده. کارتون نازمی؟ نصرانیتون چطور؟ کارتون نه؟ کن عزت الله. عزت الله کن عزت الله. عزت الله کن. نه گام نیست. زیبی میدان باور کنید. عزت الله پهلوان. یکی از پهلوانانی آرام طبیعت زور بخش گام نیست. زنده باشید. کارتون نه؟ عظمت که سوی کرم ایستاده. زنده باشید. خوش اومدید. خوش اومدید پهلوانا. کام نشید. اسبی و اکوی باتور؟ دیگه یک گم گفتم و گشته نگفتم. خوش اومدید. زنده باشید. یاری گرد جمع. اینجا مهمانه یکتشون یک گروه کفتوز هم نیستن. مهمانه اماندار با سرداری مبارکشاه پهلوان. زنده باشید. سلام علیکم. سلیمان اکا خوش اومدید. زنده باشید. اکو علابیدی خوش اومدید. زنده باشید. خوش اومدید. سلام علیکم. شد شما نازمتون کارتون نازمی شما ناز برات خوش اومدید. زنده باشید. حال باش شما نازمی تیم باشید. ناز باشید. وای نو کوفتوزم دیور اینو یا کنی شیرینشاه پهلوان خوب هستید؟ بسپریده ها؟ زنده باشه. یکم سالیم انتظار مون.
برکه باز میبیام مهمونه کوفته سم باز میبیام سلام علیکم انا مهم پالونه میندونه شما چه نسلتون نه هم که گریزم افتاد نشدم با اومدم کاراتون شما هم دوستان سلامتتون ساز لاسیتی یگانه اینی کی زنده باشید موفقیت دیور اینو کوفته سم دیور که نه گجو با شما ناز کاراتون ناز ها امروز جوزا شما کنی سلام علیکم красавчика زنده باشید اسبی اکای شاهی جهان خودشون شاهی مردم پهلوان یوری خوش آمدید فراد جانکا خوش آمدید جوهرک خوش آمدید زنده باشید نیازبای پهلوان غیرت میکنید سر میشه خدا خواهد انا عبدالاحد پهلوان اینو مهمونو من دیارکه من کوفتوس بودم یافتم سلام علیکم مهمونو شما نازمی دیارکه شما چطور چون نسنتون وایرون زنده باشید کم نشه شما نندستم کارتون عبدالاحد خوش آمدید زنده باشید کم نشه رکلامتون دعوای عینی دیدم نازور اما شما نازمی خوش آمدید زنده باشید شما نباشید اکی دیار هیچی ندیه بومده ایست زنده باشید خوش آمدیدتون اسبای کیان یا دیگروش دلیان امی اسب نامش چی بود اسب با نام بخارا انا زنده سلامت باشید باور کنید خوش آمدیدتون بعد از بوسکشی اونجا نرویدتون زنگ بزنید و جو خدا خیر پیل چوی زنده باشید شما لام دوستان کارتون نازمی خوش آمدید نروشنده نکنید بو خمون بالا به شما انتظار تککیتی زنده باشید خوش آمدیدتون و اینو کجا باشن سراجدین اینو کنی السلام علیکم سراج جنک شما نازمی ما همیشه نمیگید کارتون نازمی خوش آمدید شما نازم تینجتون کارتون کنی اسب آورید می چی میخه خا این خودتون تیار بخیر سلامت باشید خوش آمدید برات زنده باشید ما بالا به شما تککیت انتظار اسب کی این همینجا خا هفته آینده هم به فکرم همینجا حتما ما شما انتظار برکه ببینم کم نشود زنده باشید زنده باشید برکه ببین زنی فرمان پهلوان شما نازکان روحایت میچین روحایت زنده باشید امتیاز خوش اومدید زنده باشید که خوب هستید ناز باشید انا اسبای اکوی جهان از دهه سور پرادو 0101 سامورای خوب هستید دوستان کارتون نازمی خودتون کنی یکم سلام بگید شما رسانه زنده باشید خوش اومدید تاجیکستان نمی تاجیکستان نمی سلام علیکم هاز ببینم شریک اکا انا مخلصا اگوجو زنده باشید خوش آمدید دستگیری خدا میکند ما مخلصی میکنیم اکا تمام این اسبی صاحب معرکه و صبحه اسبی وای خدا خواه خب انا این کماندی شرینشاه پهلوان از نام بسپر دل فرزند شراف چوپان زنده باشید خوش آمدید کم نشوید برکه به چپ مشورت کنید اما شما نازمی شما اولاخو آمده ایستید به شما شرینشاه هیچی زنده باشید چی با درست میگید من طرف شد تمام قبول مشورت کنی با شرینشاه ای سلام میگید من اینکه ایشون پهلوان از دهه بدک سلام علیکم ایشون اکا خوب هستید می کارتون نازمی یک شما کنی و من کنی و کجا رفتید شما ای خانزن ای مخلص شما نازم خیشو آی مخلصا اما خفا ایشون پهلوان میگیم نمیکنی کای بعد میکنید من شما خودتون گفت که کامبودی اعترافی کامبودی اعترافی ما نیست نه ما نگرفتیم اینجا زنگ زدیم چندین بار شما خیلی که خاطره خدا خیلی هر روز راست شد چگیرید یا دو دان صحبت هم دردوی دلتون رو برورید مخلصا فهمیده گیرن نه دوره ناز میشه خدا خیلی زنده باشید هر یک جان تشکر اکو برکه ببین الله اکبر اکو تانی سلام علیکم اسبای پنجکین خیالما سلام علیکم واسطه شما نازتون دل کارتون نازمی خوش آمدید زنده باشید تور راولم تور یعنی جانورای کیای اسب
اسب کیم را شرالی امونده نمی ایوا کالخوشون اسب بونومی شفاق اسب دهایی زرین رود باشد اینا اکو شما نازمی کارتون نازمی خوش آمدید نامتون زنده باشید رفتیم اکو مایده سری معروفه اکو سلام علیکم خوش آمدید اکو مقصود خوش آمدید زنده باشید کنی و پالون کامل سلام گید سلامت باشید بیام دلیر از دهی پنجرو دست بونومی روس ها زنده باشید اکو سلام گید آمدید زنده باشید صبح های کی نتیز رفتن پیاده های پایان دوره این شما با آدم حیران میشد بعضی دوست ساکی که الله دیر شد گفتن چیکار میکنی در این دوره ما تیز بالا سلام علیکم خوب هستید دوستان نزدی ماشین ببلی همه بچه ها یگان کار نیستن همه 3-4 تا کار میکرده که همچه ایستن تمام دیگه یگان انسان نیستن فردوس جان بی فقط سلام علیکم خوش آمدید خوش آمدید خوش آمدید فردوس جان نمیدونه نه خیلی میتونه دور بشه نزدیک میشه الان بعد برابری اسب داری تو اونان گرفت دور نزدیک